салом, манзури шумо барномаи хабар барои ту. аз 1 январи соли 2022 на танҳо ҷарима балки ихроҷи муҳоҷирони кории ғайриқонунӣ аз русия оғоз шуд, чунки тадбирҳои дахлдори муваққатие ки оид ба ҳалли вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар Федератсияи Русия дар давраи рафъи оқибатҳои панҷшавии сирояти нави коронавирус COVID-19 аз ҷониби президенти Русия ҷорӣ шуда буд, дар санаи 31 декабр соли 2021 ба охир расид. баъд аз ин барои шуғли ғайриқонунӣ ҷарима ба андозаи то 5000 рубл алайҳи шахсони хориҷӣ ва шояд чораҳои марбут ба ихроҷ аз Русия ва мамнуияти вуруди бозгашт, яъне депорт низ андешида шавад, гуфта мешавад дар сомонаи МВД Медиа. Инчунин корфармоёни қонуншикан низ барои ҳар як муҳоҷири кории ғайриқонунӣ то 800 000 рубл ҷарима хоҳанд шуд. вазорати корҳои дохилии Русия ба шаҳрвандони хориҷӣ ки ҳуҷҷати кор дар Русия надоранд тавсия додааст ки пешакӣ ба мақомоти кории дохилӣ муроҷиат кунанд. дар баробари ин барои шаҳрвандони як қатор давлатҳо истиноҳо вуҷуд доранд. масалан шаҳрвандони Озарбойҷон, Молдова, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Украина метавонанд барои гирифтани патент бидуни назардошти талабот ба муҳлати пешниҳоди ҳуҷҷатҳо муроҷиат намоянд. бояд қайд кард ки шаҳрвандони узви иттиҳоди иқтисодии Авроосиё новобаста аз ҳадафи сафарашон ба Русия метавонанд шартномаҳои меҳнатӣ ва ҳуқуқи шаҳрвандӣ бибанданд. ба назари шумо ин иқдом барои будубоши ояндаи муҳоҷирони меҳнатӣ душвориҳо меорад ё ин ки қонунан бехатари онҳоро таъмин менамояд? фикру ақидаҳои худро метавонед дар зер саҳифаи мо нависед. хайр.